Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар шаҳри Исор қарор дорем. Универмаг, аз ин тараф супермаркети Биак, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи вокзал, марказ ва аз ин тараф роҳи баромад аз шаҳри Исор. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин биноневу барангӣ бинода ҷойгир аст. Ман ҳамин хонаи панҷарадор мебошад. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 11 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар дуюм ошона ҷойгир мебошад. ман ҳамин хона панҷарадор. дар дуюм ошона қарор дорем дӯстони азиз. Лифт ҳаст, кор мекунад ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 11 ошона иборат аст. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, ин хонаро метавонед харидорӣ карда ҳамчун хонаи истиқоматӣ истифода барен ё ин ки метавонед ба тиҷорат табдил тиед. мисол маркази ҳиҷома, стоматология, ягон намуд маркази тиб, мисол ҷо метавонед кабинет кунед, офис ё ин ки дигар намуд дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо маъқул аст. дӯстони азиз, хуби ин хона дар он мебошад ки дуюм ошонада ҷойгир аст ва аз трезаяш райкалонро дида мешавад. дӯстони азиз, метавонед аз берунашам ягохел рекламатона ҷойгирӣ кунед. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад, роҳ рав. дӯстони азиз, дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ошхона треза дорад. чӣ ки гуфтем ду хонагаи пурра ҳаст. ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дуюм ҳуҷра. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз, хона ду варианти фурӯхтан дорад. ҳам метавонед бо тамоми чизу чораш харидорӣ кунед, ҳам метавонед бе чизу чорашам харидорӣ кунед. дар ин ҳолат нархи хона боз ҳам арзонтар мешавад. марҳамат дӯстони азиз, бинед чӣ қадар варианти хуб аст, чунки метавонед дар як комнаташ худ ҳозилӣ кунед, дар дигар ҳуҷрааш метавонед кору фаъолият кунед. маркази ҳиҷома, стоматология ва ғайра. чӣ хеле ки мо қайд кардем пештар. дар ин ҷо дӯстони азиз, марҳамат, раҳи мошингардо дида метавонед. дӯстони азиз, универмаг назди маркази шаҳри Исор. минтақаи бениҳоят серодам ва сермошин мебошад. дӯстони гиромӣ, ва дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳуҷраи хуб аст, ҳама трезаҳои хона панҷара кардагӣ. ошхона, хона бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳоҷатхона, системаи вентилятсия ҳаст. ҳамон дӯстони азиз, нархи хона бошад 488 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Dom TJ танҳо хонаҳоя реклама мекунад. дӯстони азиз, дар нархунаво мо хуш нестем. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барои кор, худо нигаҳбон.